بازی المپیک تابستانی پاریژ 2024 و ما باز هم در میدان پاریز نورد آرینا هستیم که در اینجا دولت بولتایف با لذیذبک مولوجانوف در دور نیم نهایی با همدیگر رقابت میکنند تا راهشان به فینال این مسابقه هموار گردد. و در اینجا تمام مخلصان تاجیک هم جمع آمدن، هر چقدر که باشند، از جمله بغیر از ورزشگران تاجیک همچنین ورزش تاجیک مخلصان دیگری نیز پیدا کرده است که ما امروز یکیشان را اینجا داریم و با آنها صحبت خواهیم کرد. За кого вы пришли болеть? Я пришла болеть за Болтаева, за Таджикистан. Очень сильно переживаю, надеюсь, что выиграет. Он у вас медалист уже. И вот я с Ингушетии из-за него пришла специально в арену НОР, чтобы поболеть за него. И еще болею болела за ваших дзюдоистов, которые были вчера. Очень довольна и очень надеюсь, что он выиграет. давлат болтаев аз тоҷикистон ва лазизбек муллоҷонов аз ӯзбекистон дар нӯҳумин рӯзи бозиҳои олимпии париж 2024 дар даври нимниҳоӣ барои баромадан ба рақобати ниҳоӣ бо ҳам нерӯ санҷиданд. ҳам мушзани тоҷик ва ҳам мушзани ӯзбек то кунун барои худ медали биринҷиро таъмин карда буданд, вале ҳар ду ҳам ба ин иктифо надоранд ва талош карданд ба финали мусобиқа роҳ ёбанд. ду варзишгар ки дар вазни то 92 килограмм бо ҳам нерӯ санҷанд, ҳар ду ҳам дастовардҳои арзишманд доранд ва дар бозиҳои олимпии париж 2024 низ аз худ маҳорати хуб нишон доданд. аз ҷумла варзишгари тоҷик қаҳрамони бозиҳои осиёӣ ва қаҳрамони осиё миёни то 22 солаҳо буда, варзишгари ӯзбек ҳам унвони қаҳрамони осиёро дошта, ҳамчунин дар чемпионати ҷаҳони гузашта дар шаҳри Тошканд ба медали биринҷӣ даст ёфта буд. давлат ва лазизбек ҳам синну сол буда, давлат дар ду даври гузашта георгий кушиташвили гурҷӣ ва ҷейк марли аз ирландияро пушти сар гузошту, лазизбек бошад муҳиддин азиз аз италия ва мачедо кено марли аз бразилияро мағлуб намуда буд. рақобати байни онҳо низ диданӣ баргузор шуд. ҳарду ҷониб аз худ маҳорати боло нишон дода як нерӯсанҷии дар ҳақиқат ҳам арзанда анҷом доданд. дар даври аввал 3 нафар аз 5 довари майдон бартариро ба лазизбек доданду дар даври дуюм бошад давлат пешпо хӯрда як зарба ҳам ба сар хӯрд ва довар то 8 шуморид. ҳамин тавр даври дуюм ҳам насиби муштзани ӯзбек шуда, дар даври чорум талошҳои давлат доварони майдонро қонеъ накарда дар ниҳоят бо ҳисоби 4-1 лазизбек муллоҷонов ғалаба ба даст оварду роҳи финали вазни то 92 килограмм гардид. давлат болтаев бошад аз идомаи рақобат маҳрум, вале бо медали биринҷии бозиҳои олимпии тобистони париж 2024 ба тоҷикистон бармегардад, зеро қаблан зинаи сеюми ифтихориро барои худаш таъмин намуда буд. чун имкони мусоҳиба бо давлат болтаев даст надод, мо назари лазизбекро дар бораи ин рақобат пурсон шудем. Полуфинал был очень тяжелым, потому что мой соперник Давлат тоже очень хороший боксер, я считаю. Но поэтому очень трудно было мне. И несмотря на это победили. Давлату удачи, еще встретимся. Ну что сказать, зинда больше, слава больше, ама богомат. Tojikiston, O'zbekiston, Bapej, sog' bo'lishing.